салом бинандагони хабартиҷӣ, умедворам ҳама тансиҳату саломат ҳастед. имрӯз ситораи эстрадаи тоҷик Шабнами Сурайё дар саҳифааш дар Инстаграм дар бораи зиндагӣ, нақши инсон дар ҳаёт ва худшиносӣ гуфт. ман бар он андешаам, ки инсон будан ва якранг мондан неъмати беарзиш дорад. чун аз рӯзи шинохтаи хеш то ба охирин нафас рисолату нақши инсониро дар саҳнаи умр иҷро кардан мансуби ҳар кас нест. ман то ҳол толибам дар бораи худшиносӣ ва ҳар гоҳе аз худу ҳар кас чизеро таҷриба мекунаму меомӯзам. бадиро барои қиёс, хубиро барои имтиёз. номе ки барои мо гузошта то охир бо мост, аммо номи одамӣ меҳмон аст. касеро як бор ёдат мекунаду касеро то охир сокини умраш мегардад. дар идома сароянда гуфтааст, ки барои ӯ на зару зевар, балки инсон будан ва номи некӣ доштан муҳим ва дар мадди аввал мебошад. барои ман муҳимтарин дорои номи инсонӣ, ки ба некӣ ҳамеша бар забон фармоянд халоиқ бод. на шӯҳрату зар, на зебоию маком, балки номи одамӣ, навиштааст Шабнам. ва аз ҳамвандонаш савол кардааст, ки то чӣ андоза онҳо ба ин ҳадаф наздик омаданд, ва хоҳиш кардааст, ки андешаҳои худро дар сатри назарпурсӣ нависанд. дӯстони азиз, яке дар инстаграмаш Шабнами Сурайё навиштааст, ки номи одамӣ дар ин дунё бар ҳақиқатам ин меҳмон аст. шумо азизони дил як фикр кунед, ду бора се бора гӯш кунед, тамошо кунед ин видеоро, то ҳол фаҳмед, ки шумо чӣ тавр зиндагӣ карда истодаед ва бо кӣ зиндагӣ карда истодаед, барои чӣ зиндагӣ карда истодаед. ҳатман нависед.